имсол зимистон хунук омад ва ҳамаро ба ташвиш андохт. сардии имсола ситораҳои санъати кишвари ҳамсояро низ бетараф намонд. дар шабакаҳои иҷтимоӣ навори ситораи санъати попи узбекистон юлдуз усмонова паҳн гардид ки ба шамъи даргирифта наздик мешавад ва суханашро бо суруди тоҷикии узбекии хеш тоҷикӣ медоне оғоз менамояд. баъдан сар будани хонаҳоро мегӯяду қайд мекунад ки шавҳараш бахтиёр ин шомро бо хунукӣ паси сар намуд ва ӯ гарм будааст. ин бори аввал аст ки сарояндаи номии кишвар бо либоси ғафс ва гарм дар бораи хунукии хонааш қисса мекунад. корбарон навиштаанд ки хонаи юлдуз ҳеҷ гоҳ хунук нахоҳад буд. баъзе нафарон гуфтаанд ки дар хонаи равшан чаро шам даргиронданд. ситораи дигари санъати ӯзбекистон ҳунарманди машҳури филмҳои масҳакавӣ муҳаммад исо абдулхайров низ бо либоси ғафс дар видеое бо танз мегӯяд ки дар кадом аср зиндагӣ карданашро фаромӯш кардааст. асри 3, 4 ва ё 5. дар он давраҳо низ бегаз ва интернет менишастанд. ин зимистон сард буд ва собиқа надошт. олимон гуфтанд ки ин сардӣ ба сардиҳои ҷанги ҷаҳонии дуюм монанд аст. рӯзҳои охир сардиҳо дар тоҷикистон каме паст рафта мардумро аз ташвишҳои зиёд нигаҳ доштааст.